سرخط مهمترین خبرها: افزایش کمک‌پولی به کمبیزاتان در تاجیکستان. گاز مایع در تاجیکستان کمی ارزان شد. و گروه حزب الله به طرف تل‌آویو موشک سر داده است. درود بیننده‌های عزیز، برنامه نوید بامدادی را از استودیوی دوشنبگی رادیوی آزادی تقدیم می‌کنیم. امروز 26 سپتامبر است. شروع از 1 январи соли 2025 кӯмакпулии иҷтимоӣ ба оилаҳои камбизоат дар ҳаҷми як нишондиҳанда барои ҳисобҳо афзоиш хоҳад ёфт. бо назардошти ҳаҷми ҳозираи нишондиҳанда барои ҳисобҳо, маблағи кӯмакпулӣ аз 720 сомонии феълӣ то ба 792 сомонӣ боло меравад. дар ин бора қарори ҳукумати Тоҷикистон расман нашр шудааст. бар асоси ин қарор, иловатан аз 1 сентябри имсол барои як оилаи камбизоат ки 2 ва зиёда шахси маъюб дорад, вале ба муассисаҳои хидматрасонии иҷтимоӣ фаро гирифта нашудаанд, 144 сомонӣ пардохт карда мешавад. камбизоатон чунин кӯмакпулиҳоро давоми сол ҳар 3 моҳ пас дастрас хоҳанд кард. кӯмакпулии унвонии иҷтимоӣ ба оилаҳо ва шаҳрвандони камбизоат барои ҷуброни харҷи истифодаи нерӯи барқ ва гази табиӣ пешбинӣ шудааст. афзоиши кӯмакпулиҳои иҷтимоӣ дар ҳолест ки сокинон пайваста аз гаронии нархи маҳсулоти ниёзи аввалия нигаронӣ мекунанд. дар гузашта шикоятҳо аз кам будани ҳаҷми маошу кӯмакпулиҳои иҷтимоӣ борҳо садо додааст. арзиши 1 литр гази моеъ дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ дар шаҳри Душанбе давоми 2 ҳафтаи охир аз 8 сомонию 20 дирам то 7 сомонию 30 дирам поин омадааст. дар вазорати энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон ба Азия Плюс гуфтанд, сабаби коҳиши нархи гази моеъ бекор шудани маҳдудиятҳо ва ба охир расидани қоидаҳои бехатарӣ ҳангоми истифодаи гази моеъ дар фасли тобистон мебошад. ин дар ҳоле аст ки бархе таҳлилгарон рақобати носолим миёни ширкатҳои воридкунандаи сӯзишворӣ ва инҳисор ё монополияи бозорро аз сабабҳои гаронии сӯзишворӣ арзёбӣ мекунанд. қисми зиёди мошинҳо дар Тоҷикистон бо гази моеъ ҳаракат мекунанд ва ҳар гуна тағйирот дар нархи он бо арзиши дигар молу маҳсулот бетағйир намемонад. шурӯъ аз 22 сентябр лимити барқ дар Тоҷикистон расман ҷорӣ гардид. имсол нисбат ба соли гузашта маҳдудияти нерӯи барқ барвақттар оғоз шуда боиси нигаронии сокинон гардид. ҳамкоронамон аз сокинон пурсиданд ки маҳдудияти барқ бароятон чӣ мушкилиҳоеро ба миён гузоштааст. соати 8 саҳар мекушанд, 4 бига гидён мекунам. шаво ники намедонам, нозда қишлоқам нестам, намедонам. хона телефон мекунам, мегӯянд свето нестан. хай телефоношон кор намекуна, барқ несте. ма ҳамаш ба ҳезум тапак ам хеле зиндагим пеш мебарам. шаҳрдаи ҷи мушкилӣ пеш намебиёд камода. Не агар бикушан света. Ҳичи отоплениёмон кор мекунам, ҳамаш 100% аз зимистон. Ҳа? хем хуроками 2 соат даиш гамнаям тайёр будам, тайдон тайёр. ай соли гузашта чикар кардем киштан баландошонада? ай моро киштагӣ нестан ака, мо раи аэропорт меем. перташтаги хел свет худа, да қишлоқам оша худа, шаҳр худа қишлоқ свет худа. برای اودنزه میخواه که کشتن توقت میکنیم چی خیلی گاز داریم با یکون گاز میبیاریم یکون جو خونی خیش تاور میریم حوالی با افقود کرده میبیاریم در لبه خاندان همین مشکلی میه برای چی که تلویزور یکم نابد تلویزور کار نمیکنه دنیا بیخبر میمونی بعد بو چیز سوید نموشه منه بسیاری هم زمستان ده ای خونی که خانه‌هاشون گرم کردن نمیتونن. این مشکل بسیار خانواده ما مسلمانیم هر یک خانه ده گودکی معده دارن. گودکی معده ده عذابه بو چیز میشود آخه همه چیز ده سوید در کره یک 2-3 بار کشته بودن اما یک بار یک روز کشته بودن свет мурд даи хонаҳои калон домода ҳама чиз мемурад. на туалетш кор мекунад, дигараш кор намекунад. намехеле гап ягон маълумот надорам, ягон маълумот дода наметавонам. шумо дар шаҳр зиндагӣ мекунед? ҳам шаҳрда зиндагӣ мекунем. каш табора дар деҳот масалан нестан, вақти тамос мегирен чӣ мегӯянд? хайр рост гап хеле вақт нарафтам, ягон тамос гирифтагӣ нестам имсол аста. гурӯҳи ҳизбуллоҳи лубнон ки амрико созмони террористӣ медонад, рӯзи 25 сентябр ба тарафи исроил даҳҳо мушак сар додааст, аз ҷумла ба шаҳри Тел-Авив. сухангӯи артиши исроил гуфт, дар пайи бонги хатар дар гӯшаҳои Тел-Авив як мушаки замин ба замин дар ҳоли убур аз Лубнон шиносоӣ ва раҳгирӣ шуд.
дар бораи талафот ва зарари расида маълумот нест. ҳизбуллоҳ гуфт ки бо як мушаки дурпарвози қодир-1 қароргоҳи Мосад идораи истихбороти Исроилро нишон гирифт. намояндагони ин гурӯҳи зери ҳимояти Эрон идораи истихбороти Исроилро дар куштори фармондеҳони Аршад, таркиши пейҷерҳо ва дастгоҳҳои дигари мухобиротӣ муттаҳам мекунанд. таркиши пейҷерҳо сабаби марги даҳон нафар ва захмӣ шудани ҳазорҳо ҳузви ҳизбуллоҳ гашт. мавҷи ҳамлаҳои Исроил дар рӯзҳои 23-24 сентябр дасти кам 560 нафарро дар Лубнон кушт ва ҳазорон нафарро ба тарки хонаҳояшон маҷбур кардааст. ситоди интихоботии Доналд Трамп раисҷумҳури собиқи Амрико дар эъломияе гуфтанд ки мақомоти амниятии Иёлоти Муттаҳида рӯзи 24 сентябр номзади ҷумҳурихоҳонро дар бораи таҳдидҳои эҳтимолии Эрон барои террори ӯ хабардор кардаанд. ситоди интихоботии Доналд Трамп раисҷумҳури собиқи Амрико дар эъломияе гуфтанд ки мақомоти амнияти Иёлоти Муттаҳида рӯзи 24 сентябр номзади ҷумҳурихоҳонро дар бораи таҳдидҳои эҳтимолии Эрон барои террори ӯ хабардор кардаанд. ситоди интихоботии Трамп афзуд, мақомоти истихборотии Амрико дарёфтанд ки таҳдидҳои Эрон дар чанд моҳи гузашта афзоиш ёфтааст ва мақомоти давлатии Амрико талош доранд ӯро муҳофизат кунанд ва итминон ҳосил намоянд ки таҳдидҳо бар интихобот таъсир нагузоранд. намояндагии доимии Эрон дар Созмони Милали Муттаҳид дар Нью Йорк ин мавзӯъро шарҳ надод. Эрон қаблан иддаои Амрикоро дар бораи дахолат ба умури дохилии ин кишвар рад карда буд. бахши як рӯзи таърихро ҳамкоронамон омода карданд ки таҳввулоти муҳимтарини таърихро дар рӯзи 26 сентябр фаро мегирад. 26 сентябри соли 1999 райпурсии аввалини тағйири сарқонун ё Конститутсияи Тоҷикистон баргузор шуд ки дар натиҷаи он муҳлати президентӣ дар кишвар аз 2 давраи 5 солӣ ба як давраи 7 солӣ иваз шуд. Дар ҳамин референдум ба ҳизби динии Наҳзати Исломӣ иҷозаи фаъолият дода шуд ва парлумони Тоҷикистон дупалатаӣ гашт, вале дар соли 2016 дар референдуми сеюми конститутсионӣ фаъолияти ҳизби динӣ манъ шуд. қонуни асосии Тоҷикистон 3 бор тағйир дода шуд ва ҳамаи ин райпурсиҳоро созмонҳои байналмилалӣ ношаффоф номиданд. дар як тасмими камсобиқаи давлати Тоҷикистон соли 2018 ба беш аз 3700 нафар шаҳрвандии Тоҷикистонро тақдим кард ки аксари онҳо муддатҳои дароз сокинони маҳрум аз шаҳрвандӣ вале сокини ин кишвар буданд. 28 сентябри соли 2018 комиссарияти олии созмони милал дар умури паноҳандагон аз ин қарор истиқбол кард ва гуфт ки ҳаққи шаҳрвандӣ ба зиндагии чунин афрод таъсири мусбат мегузорад ва иҷоза медиҳад ба хадамоти муҳими давлатӣ ба мисли тандурустӣ ва таҳсилу кор баҳраманд шаванд. Тоҷикистон ба шумоли кишварҳои дохил мешавад ки дарёфти шаҳрвандии он осон нест. 26 сентябри соли 1932 дар Сталинобод Владимир Вайнович таваллуд шуд ки чун нависандаи дигарандешу мунаққиди ҳукумати шӯравӣ ном баровард. Як фаъоли ҳаракати ҳомиёни ҳуқуқи инсон буд ва барои асарҳои танзомезаш дар бораи низоми худкомаи шӯравӣ соли 1980 барои 10 сол аз шаҳрвандии СССР маҳрум шуд. баъди бозгашт аз зиндагӣ дар Олмон мавқеашро дигар накард ва аз ҷумла ҳукумати президент Владимир Путинро барои ҷанг дар Чеченистон ва ишғоли Қрим маҳкум намуд. қурби асъори хориҷӣ дар баробари сомонӣ бетағйир боқӣ монда, субҳ имрӯз дар бонкҳои Тоҷикистон 1000 рубли русӣ 114 сомонӣ ва 100 доллари амрикоӣ 1060-1065 сомонӣ арзиш доранд. қурби расмии Бонки Миллии Тоҷикистон барои имрӯз чунин таъин шудааст. бинандагони азиз, муддати ҷудошуда барои барномаи навид ба анҷом расид. хабарҳои аз ин бештарро дар сомонаи радиои озодӣ бо нишони озодӣ.орг ва озодимоби пайдо кунед. худо нигаҳдоратон.